салом алейкум дӯстон, хуб ҳастед? тенҷе 12 комнатара дар 9 миллион метем. 12 комната, ҳар нафаре ки мехоҳад хунара бинад то охира тамошо кунад бародар азиз. дачаи 3 этажа бо 12 комната ба бассейни қавр балош рафтем. ай 3 этаж сар кардем. 5 дар комната бо туалету ванаш дар и боло. комнатаҳоро дидаи сода тамошо кунед айлав. бародаро 5 комната дар боло. комната якум, дуюм, сеюм, бори кӯдако. И тарафша мегзарад ду комнатаи дига ва ванаву душ. ба тамоми санаат дар и чӣ кор кардаги? дар и 3 этаж ҷо кардаги. тёпли пол ҳар як қадамаш. иҷа дуюм этаж балкон қати бародаро. конечно и мардак 17 миллион расход карда хиёл ки и бад балконака маҳкам мекунӣ, худату хушрӯ мекунӣ. 4 комната дига дар иҷа бародаро азиз, ҳамроҳи туалет ванаш. комнатаҳои шумо дидаи сода бародар азиз ба тамоми санъат тёпли пол қати соз кардагиян. фақат чӣ кор мекунӣ? кам тая ремонтак мекунӣ. аммо камне ки мехоҳад ки зиндагӣ кунад, иҷа зиндагӣ кара семья қати мешава ҳозир бародаро. иҷа бошад дӯстони азиз, якум этажаш 4 дар хона, кухни вана, яъне дирсарш ки ҳар як этажаш туалет ванаша дура. аммо иҷа бо кухни ҳамаш, яъне гардироб ҳамаш тенҷ караги. оли ба и тёр шудаги нест. оли бо мо бассейн дора, бассейна нишон метем, 6 сотиқ замина нишон метем. ина и ҳамсоягии дидаи сода бародар азиз. иҷа чӣ кар қариб як 8-9 сотиқи дига ё 6 сотиқи дига, яъне аз ҳисоби давлат метунӣ, барои ки ай то уса дига ҳеҷ нест, фақат чӣ ҷангал ай метунӣ иҷарам ба захватӣ кунӣ, яъне тоҷикӣ кунӣ бигирӣ. ба ҳамон хотир дӯстон, комнатаҳои шумо дидаи сода ба сатҳи аъло. бародаро иҷа действительно бародар меҳнат карда. валлоҳи қасам лично да худам маҳқул шид мехоҳам ҳамҷара бигирам, аммо чунин сума иҷо. инай дӯстони талақ-палақи диеста иҷа бассейнша, яъне дабар бассейн рост карагия бародаро. иҷа метунӣ бассейн, иҷа бо чӣ мегӯянд савнаву қавр балои мардак хеле ниятҳои хуб доштае, аммо мутаассифона мушкилои зиндагӣ мешавад дар ҳаётпазии баландӣ. ҳозиро шак бародар дар саркалапоя мехоҳад дар фурӯшаш проблемаош ҳал кунад. хулоса дӯстон, дар ҳамин бассейн қариб 300-400 ҳазор фақат бетон шидаги ба ғайри суми устову гап хабар. меҳнати ҳалол, фундаменти мустаҳкам, ба тамоми саҳат парматури мустаҳкам кардаги бародаро. чӣ мегӯм? касе бихара зарар намебинад. касе бихара зарар намегӯяд. ба ҳамон хотир бародаро, кадмед имконият дорӣ, шароит дорӣ, ин комнатаҳо, ин хунаҳо, ин зиндагӣ барои шумо дар шаҳри Истра, дар город Истра, яъне ки аз Мукат хато накунам 7 минут раҳай, ай чӣ раҳи калонаш, ай скадаш, аммо ай чӣ ай дарни Мукат 48 километра. ба ҳамон хотир зарар намекунӣ. нишон метем дарни комнатаҳоро. дӯстон азиз, комнатаҳое ки ремонт кардагиан бибинӣ, иҷа мо дар 3 этажем. чунин креслоҳо, тёпли пол, ремонт ба сатҳи аъло ки ҳар як комнаташ мумкин 100 ҳазор я 100 чанд ҳазор аз хоштаги. ин креслоҳо худшам як қиёмат план. ба ҳамон хотир бародаро, комнатаҳоро бародар нишон метиҳад. хоҳиш мекунам кадмед имконият шароити харидан надорӣ, дар ҳаққаш дуо ку, комментара, лайки хубтона фаромӯш накунӣ, аммо бахилӣ намекунем. шояд бародаро мушкилие доранд ки ёр дар экран гуфта намешавад. баъзе маҳал шӯхӣ мекунам, аммо кадмед бихарӣ зарар намекунӣ. боз документора ба ном ту мекунам, нотариални ҳамаша 100% иҷа регистратсия, зиндагӣ ба сатҳи аъло ҳозир мешавад. ну мақсад аз ин ки кадмед сум дорӣ бо ремонт менидарав, кадмед ки надорӣ оҳиста-оҳиста ба чанд комнатаи ремонт ба ҳамроҳи кухниву туалет соз кардаги ай оҳиста-оҳиста ремонт мекунӣ, зиндагӣ кардан мегирӣ, мактаб наздикак дирастарти дар аю парес кадай. ба ҳамон хотир чӣ мега ҳар як сухане кардем, аз заҳани хазаин гирифтем, ба шуморо мо расондем бародаро. аллоҳ нигаҳбон ту, саломат бош ки то ҳозира моро ҳамроҳӣ кардӣ. хоҳиш мекунам мардуми Инстаграм, Ютуб, Телеграм навора фаҳм кунед. бародарои тоҷики худмонам Хазаин Тоҷика. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ба шумо буд Бобоҷон 88 прическа.